салом аъзои ҳакамонҳо, ман Сафаралия Фирӯз, хонандаи синфи 4 аз гимназияи рақами 2 барои хонандагони болояқати шаҳри Душанбе мебошам. Ин макети сохтаи ман дорои 12 вольт мебошад ва бо ёрии ин батареяи 12 волта мо чароғакҳои худро фурӯзон менамоем. Барои амалӣ гардонидан ин лоиҳаро дар оянда мо метавонем ки аз батареяи офтобӣ истифода бурда, аз ҳисоби батареяи офтобӣ истифода бурда лампочкаҳои инро фурӯзон намоем. Яъне мо аз ҷиҳати иқтисодӣ наметавонем ки ҳар рӯз батарея харем ва мо метавонем ки аз батареяи офтобӣ истифода бурда чароғакҳоро фурӯзон намоем. Батареяи офтобӣ барои он лозим аст ки дар рӯз аз офтоб энергия мегирад ва дар шаб вақте ки барқҳо хомӯш шуданд, мо бемалол метавонем ки барқҳоро бо ёрии батареяи офтобӣ насб гардонем ва онҳоро фурӯзон гардонем. Ин макети сохтаи ман дорои 12 волт мебошад ва ҳамин батарея аз қувваи худаш ба лампочкаҳо қувва медиҳад ва лампочкаҳо фурӯзон мегарданд. Аз ин ду параи макети ман сими ток ҳаст ки сими ток аст. Ҳамин мо медонем ки сими ток дар оҳан кор мекунад ва мо дар қафои кӯҳ як оҳане задагӣ ҳастем ки дар он сими токро пайваст менамоем ва лампочкаҳои макети агрегати мо фурӯзон мегардад. Номи макети мо агрегати барқии обӣ мебошад. Ман дар оянда мехоҳам ки ҳамин макетро ҳамчун лоиҳа пешниҳод намоям ва сохта ба истифодаи мардум супорам. Мо метавонем ки барои қишлоқҳои дурдасти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар дарёчаҳои хурд ҳамин хел гэсҳоро хурдро сохта қишлоқҳои Тоҷикистонро аз барқ таъмин намоем. Шумо гуфтед ки ҳамин лоиҳае ки пешниҳод кардед ҳамагӣ бо воситаи батарея кор мекунаду 12 волт ҳосил мекунад, ҷараён ҳосил мекунад, қувваи барқ. Яъне гуфтед ки шумо чандто лампочкаҳоро шумо равшан карда метавонед, лампаҳое ки барқӣ ҳастанд. Вақте ки 12 волт шумо ҳосил мекунед, шумо фақат якта лампаи барқиро равшан карда метавонед ва дар назар доред ки ё ба нақша гирифтагӣ ҳастед ки дар оянда ҳамин зиёд намудани қувваи барқ дар ҳамин лоиҳаи шумо пешбинӣ шудааст ё не? Бале, ман мехоҳам ки дар оянда боз бисёртар батареяҳое ки офтобианд ва онҳо қувваашон то 3000 киловайт ҳастанд, бо ҳамун ёрии батареяҳои 3000 киловайта агрегати сеюмро сохта ба истифодаи мардум супорем. Яки шумо дар оянда нақша доред ки ҳамин лоиҳаи худро мукаммал созед, зеро ки шумо гуфтаед ки бо гирифтани қувва аз ҳамон батареяҳои офтобианд. Алон мо мебинем насб карда шудагӣ нест, аммо ин нақшаи ояндаи шумо ҳаст ки ин лоиҳаи шумо мукаммал карда шавад ва ба истифода дода шавад. Бале. Як ҷон ташаккур шуд.